Салом алейкум бародари азиз, магазини арзон марки шаҳри Москва планшетҳо омадан. Бисёриҳо планшет мепурсиден, омадан бародаро. Як 6 намудаи ҳозира шуда моделҳо. Ана метавонед спокойно ҳозир бинен чӣ моделҳо ҳастай. Ана кадомеша нафаҳмида ё чӣ саволе дошта бошед, метавонед занг занед дар номеромо. Номероро дар охири видео нишон медиҳем. Бо диққат гӯш кунед. Ин ду намуди планшет. Ё якташ просто чихол дора 5500 хотираш 32 гигабайта ё ни дуюмаш 5500 иш ҳам чихол дора, ҳам клавиатура дора, ни халия ранги ноутбукча мешава, ручка ҳам дора, дар рӯи экранаш плёнка ҳам дора, дар комплектш ҳамаи чиз аста. Хоб иш ҳам 5500 бародаро. Ин намудаш 7900 рубл. Экранаш абина чи халия аҷоиб экран дора. Коркуниш ҳам зури бадай. Иш 64 гигабайта, 64 гигабайт 7900 рублай. Ана и дига намудош. Ана и намудош ранги ноутбук. Инам хали мешава. Кадомеш чихол дора, клавиатура дора. Иш ҳам чихол дора, ҳам клавиатура дора, ҳам подставка. Ҳамаи чи дар дурунаш аста. Плёнкаи руш, ҳатто ҳамаи чизиш короче аста бародаро. Я нархи 64 гигабайта 7900 рубл. Ин намудаш аста. Ана баъд як чизи дига ки клавиатура ё мисол нах просто монда на магнити меиста, мисол магнит хати аз ин хе нишон дода мегзарем, ин хе магнит мешавада, мақсад меиста ё ки мегире мефартоеша, просто ранги чихол истифодаш мебаре бародаро. Просто ранги чихолам истифодаш баре мешава. Иша нархиш 7500 рубл. Оиди нархои планшетҳо метавонед просто занг зане ё ки WhatsApp да нависен, мо шумо дар нархошонро хати сураташон без проблем рӯй мекунем бародаро. Оиди нархошон агар ягон чи нофаҳмо боша. Хоб, масъалаи доругӣ набуд бародаро омад. Ай бисёр омадагия, просто ятша кушоем нишон тиҳем барои шахсое ки ҳамин дору ҳам мекове барои простатит, барои мардонагӣ, барои хунукӣ, не чиз омадагия. Омадагия эпидиом паста. Ана нархиш яке ай нархои беҳтарин 650 рубл оригинал ай бародаро, тоза made in Турция. Хоб, миноксидил аста, миноксидил 950 рубл тозаш, оригиналш. Хоб, мезаролер оригиналш 250 рубл бародаро. Ия як донаш 950 рубл, як донаш миноксидила. Оригиналай, нархиш нархи беҳтаринай. Хоб, масъалаи доставкаи ҳамин чизе ки ай магазини мо мехаре, масъалаи ҳаму гуфтанӣ ҳастм барои шахсое ки мақсад заказ карданиян, лекин дилшон дур мера, дилтон ягон грамм дур нарава, бароиш ки ма хидма нишон метиҳем як муш, ма ҳамин номерое ки дар рӯи экран нишон дода мешава, фақат ҳамин номерое ки нишон метиҳем мо, ҳамун номеро хати заказ карде, лично ҳамин чиз ки нарафт шумода, лично ма ҷавоб мегӯм ҳамин чиза. Барои ҳамин метавонед спокойно мисол харидорӣ кунед. И гарантияш қатъи хали неста ки мара мисол диди ма мошенникӣ кардам, ма бояд ҷавоб бигӯм естественно, лекин ба шарте ки ҳамин номерое ки дар видео ҳаст, ҳамун номеро қатъи дар видео ҳамун номере ки мо нишон метиҳем, мегем ака ин номери мояй, анамуда занг занед. Тамом дига номеру дига ягон кас мисол видеои моро скачат куна, дар худаш партоя мисол чӣ куна, шумо фиреб куна, мо ҷавобгар нестем естественно. Барои ҳам ишор шавед номерое ки ма нишон дода мегзарам охири видеода, ҳамун номерода спокойно метавонед заказ кунед. Бародаро, оиди почта хати заказ кардани мардако ина. Хоб, бози нишон дода мегзарем Мирзо Ҷумазода Меҳриддин. Ина мардак новай чара заказ кардагия. И дур мера ина мисол телефон заказ кардагия. Иниш ҳам телефон заказ кардагия. Иниш ана Бухориев Маҳмадӣ буда. И пулша пешакӣ рӯй кардагиан бе ягон ташвиш. Ё якум бор не сайбо мегиранд тимболи ин Кудрявец мерафта. Кудрявец Абдулҳақов Сафарбек Анварович да мерава. И бародаро полни 100% то рафта расиданша далшам гарантия дора. Телефонои мо 1 сол официални гарантия дора. Ба ҳамин хотир метавонед бе ягон дил дурравӣ, бе ягон мисол сомнения гуфтирусо спокойно заказ кунед бародаро. Мо ба хотири як каса фиреб кардан магазин кушодагӣ нестем. Мо ба хотири он магазин кушодагием ки як кас ай мо баракат ёвам ва мо ҳам аз естественно як баракати дигар ёвем. Мақсад ҳам дутарафа баракат ёвем да, ҳам шумо ҳам мо бародаро. Ана дига намуди телефонҳо дорем дар магазин мо, авиабилет дорем, авиакассо ҳам спокойно авиабилет ҳам метавонед спокойно занг занед дар ин номерҳо. Ина номерҳои ҳозир гуфта мегзарам.
اینم اینو نشون دادم میگذارم اینم این نمره اینم سه نمر دا لیچنا ما جواب میگم برادر سه نمره کی نمی آخرش 83 08 08 45 45 زنگ میزنه спокойно заказ میکنه یک заказ دیگه برای مثال عادی سه تا تلفن заказ کردگی مردک سه تا تلفن اینا گارانتی талонша навистагем اینا چخول پخولش خریدگی مردک تکنوسپارک 10 پرو 15000 خریدگی یک تلفن اینا مثال یک تلفن 15000 روبل خریدگی печати мо гарантия мо айруи ҳами чек мисол ҳаст бародар ина дута наушник заказ кардагӣ ина дута ига телефони дига заказ кардагӣ ин мисол ягон хел мисол ҷои чизш нест бародаро спокойно метавоне заказ куне бо дили пур пултона роӣ куне магазини мо официалне ба ҳамин хотир мисол ягон каса фиребам намекунем чӣ кор карданам наметавонем ина мисол информатсия оиди корхонаи мо нишон таҳмай чира информатсия оиди корхонаи мо свидетельства дигар ҳамаш қонунӣ ҳуҷҷатӣ айда ягон каса фиреб кардани нестем бародар ин номерои мо як бори дига нишон дода мегзарам барои шахсое ки чанд бор мепурсанд ана боқи худо нигаҳбон саломат боше барори кор ба шумо